ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. мошинои бениҳоят арзон. агар шумо дар махали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат ва маълумот шуроӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст опелои караван бо нархҳои арзон ва опелои сечка, мошинои боркаш ва мошинои акселератораи Москва роӣ кардагӣ ҳастанд. ҳар гуна мошино ҳастанд ки аз соҳибошон қабул кардем. дастхӯраши арзон аст ки ҳамаи соҳибошонда сум накунем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. навор аз салбек то охираш тамошо кунед. рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадрон Daiwo Nexia аст ки советои сафед соли 2006 1997 аст ки бензин газ арташ кор мекунад. абиё мотор 1.6 литр коробкаш механикаи сайстани мошин мегӯяд беҳтарин нахаду. дӯстони азиз, мошин мегӯяд як даст гаштаги аст. мошина бадрон як дедай кадаги як марда калонсол, яъне ки мошин хеле ки дасти як одам нагаштаги аст. мошин мегӯяд такси гаштаги нест ва задаги пӯшидаги надорад, ки ҳамин бампери ахир бош кам яда ҷош сарапи надорад, ки пӯшидаги мегӯяд надорад. 100% мегӯяд мошинча мегӯяд заводид мешавад. просто телефоншон мегӯяд хира буда, ҳамин хел сурата хира гирифта, яъне ки мошинча бадрон 100%. 4 балон мегӯяд 70%, сайстаниш тоза, дуруни мошин кожа дорад, мегӯяд ҳамун чихолош ва трешина ягон чи надорад. лавҳош мегӯяд 100%, ҳама ҷош қоидави, фақат хай якдош хали сарапи надорад. ҳамира мегирем, як краска кор мекунем, мегирем, фақат газ метиҳем. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рудаки ҷӯйбодом ва фурӯхтан мешавад бо нархи 13000 сомонӣ. бо дар моҳи шарифи рамазон мегӯяд бо ягон сум арзон мекунем, мегӯяд кадоме ки харидорай занг занад. ина рақамҳо мегафони тоҷикистон аст кор мекунанд ва рақамҳои россияшон кор мекунанд, ки дар рақамҳои россияшон WhatsApp пайваст доранд. ва кадоми шумо ки ҳамин Nexia ки маъқул бошад, Nexia ки такси гаштаги нест ва дасти як одамда гаштаги ай. дӯстон ин Nexia ҳам хел набинем, просто сураташ хира не ки мошинча мегӯяд тозакай арзанда мегӯяд омада аз пеш бинен. маълумотои бештарша аз рақамҳошон гиред, марҳамат боз арзонам мекунанд. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро гурзавои газел аст ки светои сафед. гурзавои газел соли 2006 1999 аст ки сайсташ бадрон беҳтарин ай. коробкаш механика 4 балон мегӯяд ҳолати корида аст 70%. документошам мегӯяд 1 сола кадаги аст. салоншам тоза, ҳамаш 100%. дастхӯрашам мегӯяд сум дар кора, мегӯяд арзонак мефурӯшад, мегӯяд соҳибшон 25000 сомонӣ. ин қарор дорад дар ноҳияи ҷиникол, номи ҳозираш ноҳияи дӯстӣ, номи пешинаш ноҳияи ҷиниколда. ҳамин баъдорам ки сезони ҳамин мошино аст ки мегирӣ, фақат корта сар мекунӣ. нархи мошин бениҳоят арзон аст баъдро, фақат мегирен алаф мекашен, яъне ки тарбуз мекашен, мисол клубник, яъне ки сезони ҳамин уже омадест. мошинчае ки барои бор кашидан тайёр ай. нархшам бениҳоят арзон аст ки бо ҳамирам савдо мекунанд. ина рақамҳо мегафоншон аст кор мекунанд. ба кадоми шумо агар гурзавои газел ки розим бошад, дигар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем, боз арзона мешавад. дӯстони азиз, шумо дамагар ҳам хайр рекламаҳои мошинои боркаш, мошинои майда, хона, замин, квартира, ягон техника барои ҳамин чизе ки реклама кардан дошта бошен, марҳамат адресоша қатъи маълумотош нависта, қатъи суратош партем, мо рекламат албатта мегузорем. сеюм мошини фурӯшии навбатии мо аст бадро мошини фурӯшӣ аст ки акселератораи Москва Volkswagen Jetta. дӯстони азиз, ҳам хайр ном дорад, кадоме агар нафаҳмед намҷа номош навистагиа. соли 2006 1999 аст ки судифурӯши тоқа бензини холӣ, абиё мотораш 2 литр, коробка автомат, сайстани мошин нахаду. 4 балон средни, 4 электропакет, задаги пӯшидаги надорад. страховкаша бадро худатон мекунем. мошинча мегӯяд 100%, ҳамаш радной аз худаш. як бародари тоҷики худамона дастхӯрашона мегӯяд мефурӯшем бо нархи 110000 рубл, бо арзонтара мешавад. вариантҳои алишам дорад ба мошинои тоҷикистон буда, фақат опелои Vectra ва VAZ 21014 ё ки VAZ 21015 мегӯяд алиш мекунем. яъне сета мошин кати опелои Vectra, мошинои советски 014 ва 015 кати аз тоҷикистон алиш мешавад. ин мошини бадрон не ки дар Москва қарор дорад. ҳамин мошини Москва буда ба мошинои
Тоҷикистон буда ҳамин се намудкати алиш мешавад. Кадоме ки сумкати мега боз такрор мекунем 110,000 рубл бо арзон мешавад. 100% мега дар рақамошон аст кор мекуна, дар рақамо расияшон WhatsApp пайваст доранд. Дигар маълумотои пурра аниқташа метавонед тариқи ҳамин WhatsApp ёки занг зада пурсед марамад. Чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Ford Mustang аст ки мошини маладёжни савремени ва спортивни ҳам ледни. Мошинчо ба дрон ки ҳам хеле спортивни сабукак чотка. Соли 1996 аст ки судишвориш бензини холӣ абби мотор 38 литра ки мошина кашишаш коробкаш автомата сайстани мошин ба дрон беҳтарин. Мошин ҳам ледни ҳам зимни лабойхе мешавад. Электропакет, кондиционер, родной краска, баллон, пачка ҳамаш 100% ба дрон ки омада аз пеш бинен. Мошинча тозаҳа камега дуруни шаҳр гаштага аст омада бинен. Хай ба ин мошину такси гашта наша, фақат барои гаштан ба дрон ки болош бои хали чам мешавад. Ледни ва зимни кожни салон ҳамаш 100%. Хай бисёр ба такрор мекунем, бо худатон пурсида мегирем. Айни ҳол харода дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 65,000 сомонӣ ба дрон бо арзонтарам мешавад. Ина аст рақамои Тоҷикистон аст Тисел кор мекунад ва рақамои Россияшон кор мекунад. Дар рақамои Россияшон WhatsApp ҳам пайваст доранд. Одамоне ки наличи сумкати мегиранд боз арзонтар карда ба шумо метиҳанд, муомилаи хуб дорад. Рақамои Тисел дар занг занед кор мекунад ва Россияшон кор мекунад, WhatsApp пайваст дорад. Ford Mustang дӯстон аст ки мошинчаи маладёжни спортивни барои бачакои ҳамин ҳозира. Хай бо хатшон занг занем маслиҳат кунем, бо савдо мекунем. Дӯстон азиз лайкҳоро фаромӯш накунед. Сикала дар WhatsApp имо чиз дорен, подписаш кунед. Панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Daewoo Legacy аст ки соли 1999 бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абби мотораш 1.8 литр, коробка механика, сайстани мошин ба дрон нахаду. Мошин 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 дискови рамашка, 4 баллонаи 70%, электропакет, кондиционер, родной краска ба дрон. Мошин мега дар хона хуб аст. Нахадо мега омада бинем мега мошин ба дрон 100% арзон срочно мега сумар кураем. Арзон ягон сум муомила карда метиҳем. Дар территорияи Ҳамадонӣ, яъне ки ноҳияи Ҳамадонӣ қарор дорад ва нархаш гуфта 13000 сомонӣ. Нархи мошин ба дрон бениҳоят арзон аст. Ина рақамои Россия аст кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp пайваст доранд. Одамоне ки наличи мегиранд бо ягон сум арзон мекунанд. Яъне Daewoo Legacy 99 сол ҳама ҷозаш кор мекунад. Марамад занг занем, мошинчаи хуб аст, нархшам қимат нест. Дар ноҳияи Ҳамадонида қарор дорад. Марамад тамос гирем. дӯстони азиз, шумо дар чӣ хеле ки мошине ки дар кор аст, аз куҷое ки набошад дар комментира нависен. Мошинаи гуфтагии шуморо албатта аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаш мекунем. шумо ҳам дастгирӣ кунед, лайкотро назанед ва селкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Instagram, Facebook чизоре подписаш кунед. ҳамин чӣ мошине ки дар кор нависед, мо албатта мошинотона ба навбат пешкаштон мекунем. Шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ВАЗ 2110 аст ки мошинаи советский маладёжни. Соли 2006-2009 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекард, мотораш 1.5 литри простой, коробкаш механика, мошин мега сайсаниш хубай, ҳолати беҳтарин ба дрон ки нахаду. Мошини ба дрон ҳам вариантҳои алишӣ аст ки ҳам вариантҳои фурӯшӣ. Ба ВАЗ 21099 алиш мешавад ёки ВАЗ 21009 кати алиш мешавад. Кадоме кати сумкати мегирад мекард, нархш 10000 сомонӣ аст. Бо ягон сум мега дар назди капоти мошин мега арзон мекунем ки ба телефон мега савдо накунем. Ба ду намуд мошин кати алиш мешавад. 099 кати ва 09 кати ба дрон, яъне ду намуд кати алиш мешавад. хоб ин мошин ба дрон дар территорияи Душанбе қарор дорад. ин рақамошон мегафон аст кор мекунад. ба кадоми шумо ки маъқул бошад, дигар маълумоти пурраша аз ин рақамо мегирем. ҳамин дастгиротро фаромӯш накунед дӯстони азиз ва навора то охираш тамошо кунед. бо ду тайга мошини арзонам ҳаст. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон мошинои Daewoo Nexia аст. бояд тайга ки бо нархҳои арзон. мошин агар савдо нашуда боша, метавонед ки савдо карда гирен. фақат одамони конкретна харидор наличи сум алиш палиш намешавад, қарз намешавад. соли 2006-1996 аст ки бензин газ зардаш кор мекард, мотораш 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега нахаду. мошин мега ҳуҷҷат дорад, не ки нагуфтанд чанқа ҳуҷҷат чам дорад, баллонос ҳолати корӣ, хоб электропакет, родной краска сафед, обшим нахад вай.
айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 8900 сомони барои бо ягон сумгам арзон мешавад. Бо ягон сум дар назди капоти мошин мегӯяд муомила мекунем. то қассуми холи алиш палиш намешавад. Ина рақамошон ҳаста мегафон кор мекунад. Ба кадоми шумо ки дар кор ҳастед дигар маълумотои пурраша мегиред. Дайву некси бениҳоят арзон аст. ин хел нархҳои редки мегалтанд. дӯстон ҳамин некси дагар як рӯз ай байн гузашт дигар занг назанем барое ки мошинои арзон тез савдо мешаванд. дидем ки ай чилаи видеои мо агар як рӯз гузашта бошад илтимос дигар занг назанем. фақат ин мошин рӯзи 22 мебурояд не ки 23 дигар занг назанем барое ки дар як рӯз ҷои нексио арзон яъне ки срочно савдо мешаванд. лайку разане навора то охираш тамошо кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван дӯстон азиз ин универсални соли барои 61993 аст ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор мега прасто 1.6 литр коробка механика сайстани мошин баъдрон находае. мошин мегад солона мегад ҳуҷҷат дорад. хоб 4 та балон мегад нав аст раднои краска баъдрон ҳамаш 100%. 4 диска 4 балонои пачка 1 сола ҳуҷҷат кадаги яъне ки мошинча 100% фақат мегирен газ метиҳен. ин мошин баъдрон дар территорияи шаҳри ваҳдат айни ҳол қарор дорад ва нархша гуфтасам 15000 сомонӣ бо одамоне ки наличка сумкати мегиранд арзона мешавад. ин аст рақамо мегафон кор мекунад дигар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамо кор мегирен. беҳуда ва баҳуда мегад хоҳиш кардем ки беҳуда ва баҳуда занг назана фақат барои одамони харидор. каравани 93 сола ки неки сайсениш ранги солои 94 сола баъдрон хай бетариф хатон бинен. дӯстони азиз шумо дам агарам хали опелои мошинои караван мошинои майда мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен марамат сурат ва маълумот адрес рақамотон ҳамаша навишта рӯй кунед дар WhatsApp имо фурӯшда мегузорем. хоб дар имрӯза равори мо ҳамин мошини фурӯшӣ пешкаш кардем яъне пешкаш накардем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.